салом. хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи чоршанбе 27 август ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. мақомоти тафтишоти Тоҷикистон ду низомии пойгоҳи 201 Русияро бо гумони куштори бераҳмонаи як ронандаи такси боздошт карданд. ин ду нафар ки шаҳрванди Русия мебошанд, дирӯз боздошт ва аллакай бозпурсӣ шуданд. тафтишоти пешакӣ мегӯяд ки эҳтимолан низомиёни рус дар муомилаҳои пулӣ бо ронанда Раҳимҷон Тешабоев сокини ноҳияи Рӯдакӣ қарор доштанд ва қарздории яке аз низомиён дар баробари ронанда сабаби куштори ӯ дар таърихи 18 август шудааст. ҳанӯз дар ин замина намояндагони расмии пойгоҳи низомии Русия изҳори назар накарданд. додгоҳи вилояти Хатлон қотили сардори маҳбасхонаи Кӯлобро ба ҳукми абад маҳкум кард. ба ин тартиб ҳукми қаблан содир шуда дар мавриди 30 соли зиндони Умед Тешаев бо дархости наздикони раиси зиндон бознигарӣ шуд ва ҳамакнун сартароше ки ба сари раиси зиндон 18 зарби қайчӣ зада буд, то охири умр пушти панҷара мемонад. вале ин ҳукм модари маҳкумшударо нороҳат кард ки қаблан аз раиси ҷумҳури Тоҷикистон дархости сабуктар кардани ҷазои писарашро хоста буд. мақомоти Тоҷикистон талош доранд ақидаи инро ки Тоҷикистон як давлати дунявӣ буда дар он ақидаҳои мухталиф ҳақ доранд арзи ҳастӣ кунанд, пиёда мекунанд. барои тақвияти ин ақида дар ҷомеа бо ташаббуси шӯрои ҷамъиятии Тоҷикистон ва бо пуштибонии Созмони амнияту ҳамкории Аврупо силсила маҳфилҳои таҳлилгарону коршиносон ташкил мешаванд. нахустин чунин маҳфил рӯзи чоршанбе дар душанбе баргузор шуд. муфтии Тоҷикистон дар бораи мавқеи дину мазҳаб дар ҷомеаи Тоҷикистон суҳбат кард. секуляризм дар ҳар кунҷу канори олам вобаста ба падидаҳои хоси ҳамон минтақа ҷараён мегирад. ба узвияти шӯрои ҷамъиятии Тоҷикистон 86 ҳизбу созмони ҷамъиятӣ рӯ ба ҳукумат шомил ҳастанд. мушкилоти татбиқи низоми 12-солаи таҳсил дар мактабҳои ҳамагонии Тоҷикистон аз мавзӯъҳои мавриди баҳси як нишаст дар душанбе буд. ин барнома ки татбиқаш чанд сол пеш шурӯъ шуда мебоист то соли 2017 анҷом мешуд, тибқи нақшаҳои нав бояд то соли 2020 натиҷагирӣ шавад. барои амалишавии ин нақша мақомоти маорифи Тоҷикистон гуфтанд ки беш аз 17 000 устод, беш аз 800 мактаби нав, 132 номгӯи китоби нави дарсӣ бо тиражи беш аз 15 миллион адад ва дастуру раҳнамоҳои замонавии таълим ниёз доранд. ҳоло барои татбиқи ин барнома Тоҷикистон аз таҷрибаи кишварҳои беруна аз ҷумла ҳамсоя кишварҳои мисли Қазоқистон ҳам меомӯзад. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе хизматрасонии вижа барои мусофирони маъюб фароҳам оварда шуд. мошини махсусе бо номи амбулифт барои интиқоли бемушкили мусофирони имконияташон маҳдуд мусоидат мекунад. аввал шуда аз ин хизмати мошин ширкатдорони анҷумани занони маъюб аз Қирғизистону Қазоқистон ва баъзе давлатҳои аврупоӣ истифода карданд. нахуст мошини дорои таҷҳизоти махсус мусофирро савори автобус мекунад ва баъдан амбулифт ин мусофирро кӯмак мекунад ки ба ҳавопаймо дохил шавад. дар Тоҷикистон ҳанӯз шароити ҳаракат барои гурӯҳи афроди имконияташ маҳдуд муҳайё нашудааст. ва барои дарёфти видео ва ахбори бештар ба сайти интернетии радиои озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ фейсбук, твиттер, ютуб ва ҳам замимаи радиои озодӣ барои телефони ҳамроҳ муроҷиат кунед.